муноқишаи наврасону ҷавонон боиси канда шудани риштаи умри ҷавони 20 сола гардид. Як маротиба қаллоби макор замини назди ҳавлигӣ гирифта медиҳам гуфту мардумро саргардон ва ба зарари гарони иқтисодӣ гирифтор кард. من از شنونده می‌دارم اون مبلغ پولی گرفته آنها وعده می‌دادن که جاته دنیاتون به رسمیت آورده می‌کنن. این حال از کیده کرده خودم پشیمونم. сокини 30 солаи шаҳри бохтар барои интиқолу ба муомилот баровардани маводҳои тарфгарӣ ба даст афтод. охири моҳи ноябр аз ҳудуди шаҳри хуҷанд харидорӣ кардам ба ҳудуди шаҳри бохтар ворид кардам. ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ.